ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор ҳастем дар назди цирк. ина дӯстони азиз, ва имрӯза хонаамон дар ҳамин бино ҷойгир аст, чорум ошшонаашда. се хонага мебошад бо масоҳати 84 метри квадратӣ, ремонт дорад, марҳамат сар мекунем. ина марҳамат дӯстони азиз, дивори ҳамин хона, айни ҳол сохтмонаш рафтест, дом қариб буд шидагияву ба қарибӣ бояд супоран шалакаи лифтош ҳам часпондагиай. ина марҳамат, худи дом 18 ошонага мебошад, хона дар 4 ошона ҷойгир аст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 84 метри квадратӣ. ина марҳамат, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва сеюм ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, аз ҳоҷатхона сар мекунем. мегузарем ба ҳаммом. чӣ хеле ки мебинед дарҳои хона дарҳои қимат мебошанд. инҷо бошад дӯстони азиз кухни. хонаи ремонташ буд шудагия, фақат ҳамин мебелу техника мехарен, медроен зиндагӣ мекунем. хона дар 4 ошона ҷойгир аст, худи дом аз 18 ошона иборат мебошад. этажи хона бениҳоят хуб аст ва дом лифтош часпондагиай, ягон чанд муҳлат пас саршон метавонад. инҷо бошад якум ҳуҷраи истихоматӣ, метавонед ҳуҷраи хоб кунед ё ин ки зал. худи дом тайёрай, мардум зиндагӣ доранд, бо свет ва об таъмин аст. баъди супоридани дом отоплениярам мегузаронанд. ҷошам ҷои бениҳоят хуб мебошад, назди циркда ҷойгир аст. мактабо, садико, магазино, раҳи калон ҳамаш дар наздикиш. инҷо бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи кӯдаконаам карда мешавад. документҳои хона шартнома мебошанд, баъди супоридани дом техпаспорт мешавад. ва мегузарем ба охирон ҳуҷраи истихоматӣ, сеюм ҳуҷра. нархи хона 600 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран, ҳар дуи номер WhatsApp доранд. хона арзон ҳам мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занед. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. се хонага бо масоҳати 84 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи дом аз 18 ошона иборат аст. дар назди цирк ҷойгир мебошад. нархи хона 600 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран, ҳар дуи номер WhatsApp дорад. мо боша хайру хуш мекунем. то боздид, худо нигаҳбон.